дар доми алфемо маркази шаҳри душанбе духонагаи фурӯшӣ бо таъмири зебову замонавӣ ки дар ин хона ба дастаъмир оли ягон кас зиндаи кардагӣ нест. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. аз ин тараф роҳ ба сӯи ҳайкали Исмоили Сомонӣ, аз ин тараф Душанбе плаза ва аз ин тараф ҷойи пештараи танка. хонаи фурӯшимон дар манъ ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. инҷо двори бино ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва дар ин тараф ошхона. Духонага кардагианд бо масоҳати умумии 50 метри квадратӣ дар 19-ум ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 20 ошшона иборат мебошад. доми алфемо минтақаи беҳтарин маркази шаҳри Душанбе. худи хонаам бо таъмири беҳтарин таъмин мебошад ва баъд аз таъмир ягон кас дар ин хона зиндаи кардагӣ нест. нархаш 803 000 сомонӣ, 86 000 доллар. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, чун ҳар вақта канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.